салом алейкум, мардуми шарифи тоҷик. Ана боз як ҷинояти Пирхоки Раҳмонов бо ғамнияти ҳаромзодаи беномусӣ бешарафи хоинаш. ҳоле мо ба хабар расид, дар дасти ман хабарҳо расид, ин ҳаромзодаҳо мехоҳанд Гулбидин Зиёбековро санги сари қабрашро канда партоянд, ранги худораҳмати Муҳаммад Боқир. вале ин санги ин одамам ин касе бошад, зада шикастиам. субҳаналлоҳ, ҳеҷ кас аҳамият намедиҳад. ин ҳаромиҳо бехудоянд. мардуми тоҷик, инҳо бар зидди аллоҳи мо, бар зидди расули аллоҳи мо, бар зидди мардуми мусулмони Тоҷикистон биромадагианд. бояд шумо бедор шавед. ин ҳароми Раҳмонов кофири мутлақ аст. ин ҳаромзода Гулбидина кушт, бо мехоҳад санги мармари сари қабри вайро канда партояд. ҳаромзоди модарбахато, агар Муҳаммад Тағоев зинда монад, ту падар лаънати ҳаромиро ку дар ҳоҷатхона дафн мекунад. ту ҳаромзода набояд дар замини Аллоҳ туро дафн карда шавад. ту ҳаромӣ бояд даруни ҳоҷатхона каллаган партоямета, анамуҷа бояд ту ҳаромзода дуруни гуҳба ғарқ шуда, анамуҷа макони охирати ту бошад. ин ҳаромиҳо беҳад гузарондан. мардуми тоҷик, хомӯш истодан гирен. фарзо зада хонаҳотон медарон, духтаротонро таҷовуз доран. аллакай даҳҳо нафар жалоб ки духтаро таҷовуз шуданд. имрӯз мурдаҳои мо шумо ба ино даст дарозӣ кардасан. баҳадур гарден, моя хоини миллат гуфта. марҳамат. Салом алейкум. Тамом мақомото хоҳиш дорам. Инам бачамон мердоҷона дим ноябр каштамаш дар тайдон пардохтамаш ягон мақомот ягон чора надид. Инами санча озмиёем, санча шикастаям бо химо гуфтем нам хеле ҷо. Нам хеле мондемеш ки бубинед. охир ани одам мурда чӣ мехоҳад? Намира чорамона бубинед. Мардум бадод монбарасене. Нахоҳам одам мурдаги чикортон кадай? Киштанда киштенас. Ина санча шикастаям. Тика да боло қабрш буд, озимат хадам гуфтем нам хеле монду биша. чора нам хеле одамора биен бубинед чӣ хеле орумгоя ки ягон камера надора, ягон чира намебинанд, миян мебинанд дар сари мазор арақ шиша арақ мондаги. ина бо ира шикастая. ин ҳаромиҳо аз кадом миллату аз кадом динанд? бовар кунед, ман дар ҳайратам. мардуми тоҷик, дар ҳар яки шуморо ин пирхоки ҳаромзода бо муғулу манғитои хоялесаш тақ хоҳад кард. бедор шаветон. набояд ин ҳаромиҳо инқадр ҷиноят кунанду боз ҳама хомӯш бошад, ҳама ба пеш гуфта гардад. ин чӣ бадбахтӣ аст? бар падарои зоидаге лаънат. ту ҳаромзодая, ту ҳаромия аббор карда мепартофт. имрӯз ин бадбахтию ин саргардонию ин хоинет вуҷуд надошт. алло лаънатат кунад, падар лаънат.